Любой батлери майдаи майда, яъне батли калон, олдскул, шартошон як хелае. Битӯшон тамом шид, яъне минусшон тамом шид, микрофонро сигариш метиҳад. Ана чӣ хеле ки медонем дар Тоҷикистон батл ба ду қисм ҷудо кардагианд. Ғамзада, яъне ошиқӣ, ана андеграунд, яъне нигер. Мо нигер гуфта сиёҳҳоро дар назар надорем. Пакистониён хеле кору бо салом бинандагони ҳаводори шабакаи канали Баха Ибра. Шумо қарор дорем дар канали мо мардак бари айёи видео ҳаматон 10,000 раҳмати калон барои дастгиритон ва барои подписат карданд. Гафто надорам. Ҳаматон 10,000 раҳмати калон. Короче мо имрӯз сиёнка дорем иззатавошто точка бимонем ва нақшот ҳами аудиобатле мо гуфта будем, нақшот ҳами мо уже точкада мондем. ҳатии одамое ки олдскул бигирем, одамое ки дар реп хай чанд сола 10 сол 15 сол зиёд дар репанд, вале мана саҳӣ дидам ки гуфтанд чен ай видео батл кардана mp3 батл созай. Ман гапҳои варо ба замина мондум ва гӯш кардам, действительно рост мегӯянд. Ман гуфтум хорошо видео мекунем, агар не точка мемонем. Чанд хубиш ҳастай. Барои ҳозир ман видео батла мондан бисёри одамо розӣ намешаванд ба сабабе ки варо бояд бизананд, бираванд сиёнка кунанд, вақт пахт надоранд. Барои ҳамин mp3 батл мемонам. mp3 батл созай ба кадом сабабе? Ба сабабе ки бо одамое ки ман худам чӣ бигӯм ажда надоштум, гуфтанд ки мо қатитем, мо дар ҳамун mp3 батлмони мо дар саҳнаетем. Аз тарафи мо гуфт як дастгирии акай баха мо қатитем. Шумода респект, ҳаматонда раҳмати калон. Прайлаш медонед чӣ хеле ай? Як дам бигӯ акай оператор. Созӣ? Мерем? Короче, правила mp3 батл бародаро, якум правила илтимос, ҳами гапҳои қабе, сензура, ақорат, инам халё абсолютно намешавад. Абсолютно. Инам ягон гапи ақорат гуфтӣ, тамом, мо чизи тира намебоем, ту уже автоматически бой додӣ. Барои ҳамин гапҳои взрослӣ, мишленӣ, ҳамин савоти нокоҳ фаҳмонӣ, гапҳои конкретна ба қувват бигирем. Гапҳои кӯчагӣ нагӯем ки ман омадам инҷа бидай барф, ман хунук шидам, инҷа шид ях. Ҳамин гапҳои мишленӣ, гапҳои зуд. Ҳамин якум принсип ақорат абсолютно нест. Шарти дуюм, бачаҳко, ҳамин минусотон авторский бошад, чтобы ки ютуб жалобат нақапад. Ба бита бит мехонем. Якум якта мехона, якта дигаш. Бо ин мехона, бо якта дигаш. Судя мебина, гӯш мекуна, мненияи судяра ба ҳамин охири mp3тон мемонем. Пастарсия мекунем ки видео кунад судя, дар охири mp3тон мемонем. Бачаҳко, як рӯзи дигар хотиррасон мекунем ки ҷои якум 80,000, ҷои дуюм 50,000, ҷои сеюм 30,000. Дастгирии мухлисо, дастгиритон ҳам хеле боша, бо мо ягон батлам пастарсия мекунем. Лекин пешаи батл якум як mp3 батл ҳатман кардан даркор аст. Ту чӣ хел дар ин mp3 батли мо ту метавонӣ ки присутствовать кунӣ, иштирок кунӣ ва таки далее. Телеграм-канал дар описания, дар комментария дар описания мондагиаст. Телеграм-канал будро. Ягон одами новичокай, ягон одами новичок мехоҳӣ ки будурӯй дар ҳамин mp3 батли мо иштирок кунӣ. Медоед дар онҷа видео мекунӣ, дар онҷа ҳастай. Чизи номерои ман ҳам ҳастай.
اینستاگرام نه تلگرام ما هست. در هم تلگرام ویدیو میکنیم روی میکنیم قطعی چخ میکنیم و درجه قطعی بچه‌ها میبینیم اما 100% باشه. I will let's go. شرط سوم بچه‌ها شما چی میتونید با mp3 بات ما اشتراک کنید. در اپیسانیا در همین اپیسانیا ویدیو تلگرام کانال ما هست. در همون تلگرام کانال طالبان میتونید بدروی بیوی تلگرامی ما را مینویسی ما قاطی سیواز میبریم یا تمه خونی ادامه برای نویچوک یا تمه خونی روی میکنیم و میبینیم که همه 100% باشه کار نده باشه پگنالی любой реферат 100% ай любой каса операторуса барои программ кардан метавона ки текстил агон кулиша бихона метавона бихона мебинем просто ҳами дар бита қабида битона ма просто дар таво тез мехонам бит мара успед намекунам ма тортор бит дар таво медонам ки вақте бит мебуро короче фаҳмидем ба як чи дига ма дина қати искандару ҷокеру ва басмач гап задам дар инстаграм дар эфир ана искандар қати басмач дар ду ба ду визов дод кадом мегуфт кадоми сахт боша дар mp3 battle ду ба ду визов гуфт акай ба хату дар ҳамира папраси кард ки дар видеот бугу ина mp3 battle ягон кас агар ду ба ду визов ба қувват бошем визов битиён хаяке қабул кунам хай мо организатш мекунем агар ки бутонем бале вақте ки mp3 battle мераванд мисол дар любой студия мераванд запис мекунанд любой намуд эффекта метавонанд бизананд ира какта ҳамчун андеграунд мехонанд мисол ҳамчун дис дар дигараш мехонанд мисол ин услубиёро мақсад шумо розием ки батлеро иҷро кунанд ё ки просто бихонанд бе ягон эффект бе ягон мисол эхо пехои овозошон мисол ғавси тунна кардани овозошон истифода баранд ай аудио батли худат ами ана ҳами савол худ да 2012 2013 ами аудио батл да mp3 батл да амхали набуд амхали буд ами дар студия мехондан ака 2025-26 уже ҳозир ҳар як искусственный интеллект ҳастае ки мақсад ами аз суратат ман дар басае ки ман ахир бигирам видео тиёр кунам ё ки ахир бигирам батлер тиёр кунам диануша намедонам чӣ коре кунам ва диан мошин гӯш кунам качатнам ва судиоша ҳамаша худаш медонам ку судияи чиз нест ягон айраҳ нест ягон судияи олдскул халеш ҳамаша худаш мефаҳмад ман хеле меҳмон ки дар mp3 батл бояд дар чиз студия запис ку як соата мо дароӣ ку мо мегирем мемонем соатаву mp3 батлта давра калонка да часпиди тамом судия тока як нафар акай бахир як аст варианти б мешавад ки мумкин мистер слим ё связа наброяд мисол ё ки розӣ нашава ё ки мумкин ягон ҳолат мумкин ин может быть барои ҳамин ягон второи вариант дорӣ второи вариант по-любому бо ай бачаҳо ай мо одамое ки например мо 16 кас ҷамъ мекунем ой ҷамъ кардагем ҳастан ози марда вале 6 кас ё 5 кас точно ҳастан уже гатованд тапатайёранд вақте ки например ки мо 16 каса ҷамъ кардем ма группа мекунем ку қативариё дар телеграм группа мекунем ма қативариё чахчах мекунем конкретно ҳамашон розигии ҳамашонро мегирем ба ягон таи дига ки чиза мемонам як судияи дига вақте ки судияи алиш кишид вақте ки ягон судияи дига кишид мо ҳатман видео мекунем пешкаши бачаҳо мегӯем либо дар ютубам нагуфтем дар телеграм канал будроем бисёр информатсияро ма дар телеграм канал фирдестам бачаҳо бисёри информатсияро дар онҷо фирдестам ака дамо сабаб дар ютуб сёнка намекунем мегӯем ки бисёр информатсияро дар телеграм бизгарам живой информация ҳазорама живой информация 1500 бас будай ҳай бачаҳо принсиперо фаҳмидем ҳаматон ба ҳазор раҳмати калом барои дастгиритон ва барои комментаро ва барои гапҳои хуботон бачаҳо нафарое ки мехоҳем ки билет бихарем
айвакасаи баха ибра. Шумо медонед ки чанд сол шуд мо айвакасара истифода бурисем ва алҳамдулилла то ҳозир ягон жалобат нест. Шумо метавонед не то что билет грани Тоҷикистон ягон ҷои дигар ва граница метавонед бирем ба мошин. Дар ҳамин хунукӣ принсипҳои калоншон медонед дар чи аст? Ту як рӯзда мери миёй. Як рӯзда ку ту мери миёй. Барои ҳамин бачаҳко мо дар нафҳумо дар Челябинск мошинои худмон дорем. Шумо мезанед мерем аэропорт, мошинаҳои меоянд аэропорт мегирандтон, мебарандтон граница, граница бо мебаранд аэропорт, аэропорт мепаред меоед соҳу саломат ҷои даркоритон ба хости Аллоҳ. Нафаро мехоҳем ки туй сиёмка кунем бачаҳко. Мо операторои худмона дорем ва камераҳои качества ва суратгиракҳои качестварам дорем бародаро. Шумо метавонед смело дар ин номарои телефон занг бизанед. Ба нархи арзон ба качестваи девона сиёмкатон мекунем, монтажтон мекунем, баъзо дар дастон метиҳем. Не то что туй, шумо метавонед ягон фарзандтон аэродом либо ягон мероприятие, ягон вечеринка, любой чиза бачаҳко ин номарои телефона мо дар хизмати шумоем. Любое время занг бизанед. Мир вақт шумо дом ба қабул в гостях. Are you ready? Let's go.